азиз ва довталабоне ки имрӯз ба донишгоҳи давлатии Кӯлоб ташриф овардед, ҳузури шуморо хайрамақдам мекунем. Ман Шарофат Худоидодова, муовини ректор оид ба муносибатҳои байналмилалӣ, дар идомаи суханронии декани факултати филологияи рус, ки ба шумо ёдрас намуданд, ки дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб имкон фароҳам оварда шудааст, ки шумо дар як семестр ё ки давоми як сол таҳсили худро дар муассисаҳои олии касбии хориҷи кишвар низ идома дода метавонед. Ман таъкид карданӣ ҳастам, ки аз дирӯз, аз 1 марти соли 2022 аллакай барои ба қайд гирифтан дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбии муассисаҳои хориҷи кишвар ба қайдгирии довталабон низ оғоз гардидааст ва шумо бевосита метавонед, ки ба қайд гиред. Ҳамчунин донишҷӯёне, ки дар донишгоҳ таҳсил мекунанд, онҳо мустақиман метавонанд, ки барои худ аз хориҷи кишвар донишгоҳҳо интихоб намоянд ва дар он донишгоҳҳо таҳсили худро идома дода бошанд. Инчунин дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб дар шӯъбаи муносибатҳои байналмилалӣ як қатор лоиҳаҳои байналмилалӣ бо дастгирии Вазорати Молӣ ва Илми Ҷумҳурии Тоҷикистон маблағгузорӣ аз Комиссияи Аврупоӣ дар доираи лоиҳаҳои Erasmus Plus ва дигарон амалӣ карда мешаванд, ки ҳар яки донишҷӯён ва омӯзгорон метавонанд, ки шомили ин лоиҳаҳо бошанд ва идеяҳои худро дар амал татбиқ кунанд ва дар раванди таҳсилот як навбониҳое ворид карда бошанд. Чунин имкониятҳо дар ҳақиқат дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб фароҳам оварда шудааст ва дари шӯъбаи муносибатҳои байналмилалӣ барои ҳамаи омӯзгорон донишҷӯён ҳамеша кушода аст ва шумо барои саволҳои худ метавонед, ки ба ин ҷо муроҷиат кунед дар ошёнаи дуюм утоқи 208 шӯъбаи муносибатҳои байналмилалӣ. Ва як чизи дигарро мехостам, ки аз номи ҳамчун як омӯзгор ба ҳар як довталаб, аз ҳар як довталаб даъват ба амал оварда бошам, ки донишгоҳи давлатии Кӯлобро интихоб кунед, зеро ки шумо дар ин минтақа, масалан дар минтақаи Кӯлоб зиндагӣ мекунед ва барои шумо аз ҳама дастрасӣ ба таҳсилоти арзон босифат дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб фароҳам оварда шудааст, ки дар ин ҷо докторони илм, профессорон, номзадҳои илм, доцентон ба шумо таълим медиҳанд. Аз оне ки шумо дигар донишгоҳҳои масалан аз маркази шаҳри Кӯлоб дуртарро интихоб мекунед, барои шумо мушкилоти зиёд ва паёмадҳои бисёр ҳам на он қадар хуб дорад. Донишгоҳи давлатии Кӯлобро интихоб кунед. Донишгоҳи давлатии Кӯлоб дар ҳақиқат ҳам тавре ки дар таблиғот навишта шудааст ва дар рӯзномаи анвори дониш, ки рӯйхати ихтисосҳо аст, равзанаи фардои дурахшони ҳар яки шумо хоҳад буд. Марҳамат ба донишгоҳи Кӯлоб ва барои шумо интихоби дуруст ва таҳсили дар оянда таҳсили хубро таманно дорам. Саломат бошед.